муниса субҳ кори хонаашро ба анҷом расониду акнун барои обгирӣ ба беруни ҳавлӣ баромаданӣ шуд ки занги телефони хона садо дод. алло, салом падарҷон, хуб ҳастед? Чӣ? Карим баргаштааст? Кай? Зинда будааст? муниса гирьякунон гӯшакро партофта дар ҷояш нишаст. худоё, ин чӣ санҷиши бузургест барои мани дилбохта. акнун тақдири ману шавҳарам чӣ мешуда бошад? охир аз Русия овоза омада буд ки Каримро бурда дар як ҷангал скинхето ба қатл расониданд ва мурдааш беному нишон гум шудааст. худоё, шукр ки ӯ зинда будааст. ҳарчанд ин қадар ҷабру ҷафоям дода бошад ҳам падари фарзандонам мебошад охир. муниса бо Карим тасодуфан дар боғи истироҳатӣ ҳангоми ба сайри пойтахт омадан шинос шуда буданд. муниса аз деҳа буду Карим аз Душанбе. муниса дар хона дӯзандагӣ карда пули хуб меёфту ба рӯзгори хонаводаашон кӯмак мекард. он рӯз бо пулҳои меҳнатиаш ҳамроҳи духтари холааш барои сайри боғи истироҳатӣ омада буданд. Карим донишҷӯи донишгоҳи аграрӣ буду дар оила яка писари эрка ба ҳисоб мерафт. чунки байни 6 духтар Карим писар таваллуд ёфта буд. Карим ки ҷавонписари хеле бебоку зирак буд, ҳамин ки чашмаш ба духтари мавзунқомати чашмкабуд афтод, дилаш дупора гардид. баҳона кофта назди Мунисаву дугонааш омада соат пурсид. духтари холаи Муниса ба ин ҷавони қадбаланду олуфта синчакорона нигоҳ карда бо ғамза ҷавоб дод. худат ку соат дорӣ, чӣ моро мепурсӣ? чунки сухан аз даҳони луқмон хуш аст. шумо дар ин боғ танҳо чӣ мекобед? мо танҳо нестем ку. муниса дасти духтари холаашро пучиду гуфт ки бо ҷавони ношинос гап назанад. биёед шинос мешавем. номи ман Карим, донишҷӯи донишгоҳи аграрӣ ҳастам. шумоён чӣ? ман Садбарг ҳастам. ин дугонаам Муниса. аз деҳа барои тамошои шаҳр омадем. ҳамзамон хостем ки ба бозор рафта ягон матоъ харем. бисёр хуб, агар розӣ бошед, ман шуморо ҳамчун мард раҳнамоӣ мекунам. муниса ин навбат оҳиста дуздида ба симои беғубори ин ҷавони шаҳрӣ нигаристу дигар муқобилат нишон надод. Карим бо ҳамроҳии онҳо ба бозори корвон омаданду ӯ барои духтарон матоъҳои гаронбаҳоро харидорӣ карда гуфт ки ин аз ман барои шумо тӯҳфа аст. муниса худро ноҳинҷор ҳис карда аввал тӯҳфаҳоро нагирифт, аммо беисрор зорӣ кардани ҷавонро дида ноилоҷ онро гирифт. Садбарг мушоҳида кард ки ҳамаи ин суханҳои ширину тӯҳфаҳо ба хотири ӯ не, балки ба хотири духтари холааш Муниса аст. дар дилаш алам омад. охир ҳамеша Муниса бахти ӯро зада мегирад. моҳи гузашта ба хонаашон хостгор омаду дар саҳни ҳавлӣ Мунисаро модари ҷавон дида гуфт ки ӯро неву ин духтарро келин мекунанд. барои ҳамин доимо модари Садбарг мегуфт ки ба куҷое ки равӣ худат танҳо рав. вале Муниса нисбати холаву духтарони ӯ муҳаббати хосае дошту дар дилаш зарраи кинаву ҳасад набуд. Садбаргро авзояш дигаргун шуда ба Муниса гуфт: зудтар ба хона рафтан дар кор аст, чунки модарашу холааш хавотир мешаванд. Карим бо онҳо хайрухуш кардан намехост, аммо дигар чора надошт. илтимос, рақами телефони мобилӣ дошта бошед ба ман диҳед? ман телефони мобилӣ надорам. модарам ба ман иҷозат намедиҳад ки телефон дошта бошам. бо худ ғамгинона гуфт Муниса. ман дорам. телефони маро навишта гиред? хурсандона нидо кард Садбарг. Карим дар дилаш эҳсос кард ки ба Садбарг бештар писанд омадааст, аммо дили ӯ ба Муниса банд буд. рақами телефони Садбаргро барои он навишта гирифт ки бо Муниса тавассути ӯ тамос дошта бошад. онҳо рафтанду қалби Карим барои ин духтараки деҳотии чашмкабуд метапид. худи ҳамон бегоҳӣ Карим ба телефони Садбарг занг зада ҳолу аҳвол пурсиду дар омади гап гуфт ки агар имкон бошад гӯширо ба Муниса диҳад. Каримҷон, ман наметавонам, чунки хонаи Муниса аз мо хеле дур аст. аммо шабтар занг занед, шояд ки ба хонаи холаам меравам ва он ҷо мешавам. вале дар дил ба худ мегуфт ки ҳаргиз туро ба Муниса намедиҳам. коре мекунам ки ба худам ошиқ шуда маро ба занӣ мегирӣ. шаб Карим дар утоқи хобаш рӯи бистар дароз кашида рақами мобилии Садбаргро чиду беқаророна боз Мунисаро пурсон шуд. Каримҷон, бовар кун, рафтам ба хонаашон, аммо холаам гуфтанд ки хозгорон барои Муниса омадаасту ӯро фотиҳа мекардаанд. тақдират набудааст бачаи шаҳрӣ. ман имрӯз дар шаҳр гуфтанӣ будам ки духтари холаамро бояд ба шавҳар диҳанд.
карим аз қард чӣ гуфтанашро надониста ногаҳон нидо кард: худат чӣ, нияти ба наздикӣ шавҳар кардан надорӣ? Не, ҳоло ман хеле ҷавонам, аммо агар раваду мисли ту ҷавони шаҳрии студент пайдо шавад, ҳатман мегирамаш. Аммо шумо бачаи олуфтаи шаҳрӣ магармани деҳотиро мегиред? Албатта, барои чӣ не? гуфт Карим. ҳамин тавр Садбаргу Карим тавассути телефон то субҳ суҳбат карда нишастанд. акнун Карим зуд ба Садбарг занг зада бо ҳам рози дил мекарданд. вале дар дили Карим фақат симои он духтараки чашмкабуд буду халос. шабе холаи Муниса бо духтараш ба хонаи онҳо меҳмонӣ омаданду якбора таби Садбарг аз дидани онҳо хира гашт, чунки намехост ки Муниса аз телефон кардани Карим огаҳӣ ёбад. метарсид ки Каримро зада аз ӯ мегирад. барои ҳамин худро бемор вонамуд карда ба хонаи хоби худ даромаду дигар ба пеши меҳмонҳо набаромад. модари Садбарг ӯро ҳангоми хӯрокхӯрӣ ба сари дастурхон фарёд карда ҷанг кард ки худро ин қадар накоҳонаду дурустакак омада назди холааш нишинад. вақти даст шустани Садбарг телефони мобилияш садо додан гирифту модари ӯ ба Муниса хитоб карда гуфт: мунисаҷон, илтимос рафта телефони хоҳаратро бардору гӯй ки ӯ ҳоло банд аст. Муниса гӯширо бардошту Карим номи Садбаргро гирифт. алло, мебахшед, Садбарг ҳоло кор доранд, чӣ расонам? гӯед ки Карим занг зад. овозатон шинос хонум, шумо хоҳараш ҳастед? Карим, ҳамон ҷавони дар боғи истироҳатӣ дидагиамон ҳастед? оре, магар ту Муниса ҳастӣ? бале, ман ҳастам, гуфт Муниса. оҳ, чӣ қадар ман туро пурсида будам аз духтари холаат. тӯй дорӣ гуфта буд ба ман. чӣ хел тӯй? нафаҳмидам. ҳамин вақт аз ташноб Садбарг баромаду телефонашро дар дасти Муниса дида дод зад: ки ба ту гуфт ки телефони маро беиҷозат бигириву боз бо шиносои ман гап занӣ? мебахшӣ Садбаргҷон, холаам хоҳиш карданд ки ба телефони мобилият ҷавоб диҳам. марҳамат гир. Садбарг бо қаҳр гӯширо гирифту чизе гап назада онро хомӯш карду боз ҳам қаҳраш паст нашуда ба сӯи Муниса дод зада гуфт: чӣ нигоҳ дорӣ? рав сари дастархон, ин телефони ман аст. Муниса аз бадхашмии духтари холааш каме хафа шуду, аммо сирашро бой надода дастонашро шусту сари дастархон рафта нишаст. аз дилаш мегузаронид ки аз ин бармеояд ки Садбарг бо Карим телефонӣ суҳбат мекардааст. пас чаро ин сирро аз наздиктарин дугона ва духтари холааш ки мисли хоҳар дӯсташ медорад пинҳон сохт. баъди ин воқеа Садбарг умуман бо Муниса гап намезадагӣ шуд, чунки Карим дар телефон баъди рӯзи дигар занг задан таънааш кард ки чаро духтари холаашро аз ӯ пинҳон карда гуфт ки гӯё рӯзҳои наздик ба шавҳар мебаромадааст. Садбарг бо қаҳр ҷавоб дод: хуб кардам гуфтам. якумаш ин ки туи эркаву писари сарватманд Мунисаро ҳаргиз ба занӣ намегирӣ. дуввум ин ки куҷои ҳамин Муниса хушрӯ аст. ин тавр нагӯ, шояд тақдиру насиб бошаду ман Мунисаро ба занӣ гирам. биё шарт мекунем ки ту дили ӯро ёфта наметавонӣ. биё шарт, гуфт Карим. агар раваду ӯ ишқи туро рад кунад, ту маро ба занӣ мегирӣ. гап нест, ман розӣ ҳастам. Садбарг аз ин шарти гузоштаашон хеле хурсанд шуда аз пайи амалӣ кардани нақшаи сиёҳаш шуд. ба назди Муниса рафта барои рафтори он рӯзааш бахшиш пурсид, вале дар дилаш сахт кинаву ҳасад дошт нисбати духтари холааш. Садбарг ҳарчанд худро хурсанд нишон ҳам диҳад, аз пайи амалӣ кардани мақсадаш шуд. дар деҳа бачаи қайсаре буд бо номи Далер. ин Далер ба ивази пул аз ягон кори бад рӯй наметофт. ӯро дар ғайбаш мардуми деҳа бачаи шайтон мегуфтанд. ин бачаи шайтон ба қавле сахт ошиқи Муниса буд. ин розро Садбарг медонисту хост ки аз фурсати муносиб истифода бурда коре кунад ки Карим дигар номи Мунисаро ба забон нагирад. вақте ки Карим гуфт ки пагоҳ соати 12 ба деҳаи онҳо меояд, Садбарг ба Муниса дар ин бора чизе нагуфта ба Далер ишора кард ки гапе дорад дар бораи духтари холааш. Далер хурсандона ба назди ӯ омада интизори суханони умедбахши ӯ шуд. медонӣ Далер, ту рақиб пайдо кардаӣ. чӣ хел? ман нафаҳмидам. охир арӯзат кавалер ёфтааст. пагоҳ соати 12 назди китобхонаи деҳа биё. онҳо вохирӣ доранд. ин бачаи шаҳрӣ писарие ки аз давлатмандони пойтахт аст. меоям албатта. раҳмат барои ин хабар. баъд гӯш кун. ту рафта бо онҳо ҷанҷол набардор.
ту тавре рафтор кун ки гӯё Муниса арёси ту аст ва шумоён аҳду паймон доред. Дар кор шавад тӯҳматаш карда гӯй ки ту ӯро кайҳо аз худ кардаӣ. фаҳмидӣ? хоҳӣ ки аз даст надиҳӣ азизатро, ба гапи ман гӯш медиҳӣ. оҳо, ту ҳам мисли ман духтари шайтон будаӣ ку, гуфт Далер. Садбарг ба хонаи холааш омада оҳиста дар танҳоӣ ба Муниса гуфт ки пагони Нисфирӯзӣ Карим ба деҳаи онҳо барои дидани Муниса меомадааст. ин хабар Мунисаро ҳам хурсанд карду ҳам ғамгин. аз гапу галочаи ҳамдеҳагон метарсиду, аммо дар як гӯшаи дилаш барои дидани Карим сахт хурсандӣ мекард. Садбаргҷон, илтимос ту маро ҳамроҳӣ кун, ба ногоҳ ягон ҳамдеҳаамон дида монад, фикри бад накунад. майлаш, бо алам ҷавоб дод Садбарг. Далер аз дур омада истоду назора кард ки ин бачаи шаҳрӣ кай ба деҳа меояд. Карим бо як ҷӯрааш савори мошини хориҷӣ ба аввали деҳа омаду аз одамон дар куҷо будани китобхонаро пурсон шуд. гуфтанд ки ин китобхона каме дуртар дар роҳи калон воқеъ аст. Мунисаву Садбарг аллакай назди китобхона ӯро интизор меистоданд. Карим аз мошин фар омаду назди онҳо омад ва боодобона салом дода ҳолу аҳвол пурсид. чӣ хел шумо духтарони зебо? мо хубем, худатон чӣ ҳол доред, бачаҳои шаҳрӣ? хандида гуфт Садбарг. Муниса ба Карим нигоҳ карда каме шарм карду нигоҳашро аз ӯ гурезонид. медонам ки инҷо деҳа асту дар як дам гапу овозаҳо паҳн мешаванд. барои ҳамин агар зид набошед мо дуртарак рафта меистем. шумо омада дар мошин шинед. берун аз деҳа рафта дар ягон тарабхона сари як пиёла чой нишаста суҳбат мекунем. не, сурх шуда гуфт Муниса. чаро не, ахмақӣ накун. дасти ӯро пӯчиду гуфт Садбарг. Далер ки каме дуртар онҳоро назора мекард, якбора рашк карда ба наздашон омаду дод зад. ҳой бача, дар ин қишлоқи мо чӣ гум кардаӣ? якумаш ин ки ин бача ном дорад, дуввумаш ин ки ту чӣ кор дорӣ? оҳо, боз ту забон ҳам доштаӣ? ин лаҳза Далер хост ки наздик омада муште барои Карим фарорад. аммо ин ҳангом фаромадани ҷӯраи бузургҷуссаи ӯро аз мошин дида аз фикраш гашту гуфт. ин духтар арӯси ман аст. ту чӣ ҳақ дорӣ ки бо ӯ гап мезанӣ? Муниса аз шунидани ин тӯҳмати навбатӣ дар ғазаб шуда ба Далер хитоб кард. чӣ? ту магар ақлатро хӯрдаӣ? ба ту ҳазорон бор гуфта будам ки ту ба ман писанд нестӣ. Карим оромона ба Далер ишора кард. дидӣ, худат шунидӣ. агар ту марди ҳақиқӣ бошӣ, аз ин ҷо меравӣ. Далер чашмдош набуд ки воқеа чунин сурат мегирад. хомӯш аз назди онҳо баромада рафт. дили Садбарг аз чунин ранг гирифтани ҳодиса якбора сип сиёҳ шуд. охир ӯ гумон карда буд ки агар Далер омада Мунисаро назди Карим тӯҳмат кунад, ӯ бовар карда баромада меравад ва дигар бо Муниса гап намезанад. онҳо рафта дар тарабхонаи ноҳияе ки бо номи Фароғат буд нишастанд. пешхидмат омада пурсон шуд ки чӣ фармоиш медиҳанд. ба ман сихкабоби мурғӣ, ҳозирҷавобӣ карда гуфт Садбарг. ман чизе намехоҳам ба ҷуз як стакан афшурдаи шафтолу, гуфт Муниса. не, ин хел намешавад. ба ҳама се сихӣ сихкабоби мурғӣ биёред, боз мева, шоколод, афшурда, яхмос биёред. онҳо баъди хӯрокхӯрӣ боз ним соати дигар аз ину он суҳбат карда нишастанд. фақат Муниса хомӯш буд, гап намезад. Садбарг бо онҳо дар ҳар мавзӯъ суҳбат карда баҳс менамуд. Муниса ба Карим нигоҳ карда гуфт ки зудтар онҳоро ба деҳа расонад, чунки модараш хавотир мешавад. вақти хайрухуш Карим ба дасти ӯ телефони мобилии гаронбаҳоро дода илтимос кард ки ба зангҳои ӯ ҷавоб диҳад. Мунисаҷон, ин телефон бо симкартааш барои ту аст. ман ба ту ҳар гоҳ ки занг занам, илтимос гӯширо бардошта бо ман гап зан. телефони қиматбаҳоро Садбарг дида асасад мисли мор ба худ мепечид. аламаш меомад ки ҳама вақт чизи зебо насиби духтари холааш мегардад. ман аз ӯ чӣ каме дорам ки фақат ӯро ҷавонон хуш мекунанд? бахилӣ карда андеша менамуд Садбарг. Муниса акнун дар танҳоӣ соатҳо бо Карим телефонӣ суҳбат мекарду ҳарду дар оянда нақшаҳои нек мекашиданд. Карим ба ӯ иқрор шуда гуфт ки муддати муайяне лозим аст то ӯ ба падару модар рози дилашро кушояду онҳо ба хонаи Муниса хостгорӣ биёянд. падари Карим ҳеҷ гоҳ барои аз деҳа духтари камбағалро келин карда овардан розӣ намешуд. барои ҳамин Карим ҳайрону мустар фикр мекард ки чӣ тавр онҳоро барои ба занӣ гирифтани Муниса розӣ кунонад. Садбарг акнун зуд ба хонаи холааш омада
шабҳо дар ин ҷо мемонд. суҳбати телефонии Кариму Мунисаро гӯш мекард. аз суҳбаташон аниқ фаҳмид ки падару модари Карим ҳоло аз қиссаи ошиқии онҳо огаҳӣ надоранд. дар дил хушҳол буд ки шояд духтари холаашро Карим ба занӣ нагирад. ӯ пайти мувофиқ мекофт то ки онҳоро аз ҳам ҷудо намояд. бо Далер рӯзе вохӯрда нақшаи аҳриманӣ кашиданд ки чӣ тавр Кариму Мунисаро аз ҳам ҷудо намоянд. Садбарг аз чизе наметарсид. ба Далер гуфт ки агар хоҳӣ ки Муниса занат шавад, ӯро дар ягон ҷои танҳоӣ дастгир карда номусашро доғдор кун. он гоҳ ӯ маҷбур мешавад ки зани ту шавад. ин фикри Садбарг ба Далери шайтон писанд омаду розӣ шуд. дар деҳа тӯи дугонаи наздикашон Шарифа баргузор гардиду духтарон худро ороста тӯҳфа гирифта ба тӯй рафтанд. ҳангоми базм Садбарг ба Муниса гуфт ки телефонаш вайрон шудаасту телефони худашро лаҳзае ба ӯ диҳад. сипас баъди тақрибан 20 дақиқа ба назди Муниса наврасе омада гуфт ки духтари холаатон Садбарг дар берун шуморо интизор аст. Муниса ҳайрон шуд ки дар берун дар ин торикӣ Садбарг чӣ кор мекарда бошад. давида назди дар рафту Садбаргро дар ҳолати гирья дарёфт. ҳа чӣ шу Садбаргҷон, тинҷӣ аст? медонӣ Муниса, шикамам сахт дард дорад. аҳволам соат ба соат бад шуда истодааст. биё оҳиста оҳиста ҳамроҳ миёни қишлоқ роҳро кӯтоҳ карда ба хона равем, чунки дигар худро дошта наметавонам. Муниса розӣ шуду онҳо ҳатто бо соҳиби тӯй хайрухуш накарда ба роҳ баромаданд. соат аз 10 шаб 15 дақиқа гузашта буд. дар хамгашти кӯчаи тарафи деҳаашон мерафтагӣ нохост рӯбарӯяшон Далер баромаду Муниса дар ҷояш шах шуда монд. Садбарг хандакунон ба Далер гуфт: ана арӯи садман рафтам. Муниса дод заданӣ шуд, аммо Далер пешдастӣ карда даҳони ӯро бо дасташ пӯшида таҳдид кард: хомӯш шав, вагарна ҳаётатро месӯзонам. Муниса бо нафрат ба Садбарг нигоҳ карда чизе гуфтан мехост. Садбарг ба ӯ бо алам нигариста гуфт: ту аз ман хафа нашав, тақдират ҳамин будааст. Далер даҳони Мунисаро сахт дошта боз таҳдидаш кард ки агар садое барорад кори кардагиашро дар ҳаққаш мекунад. чашмони Муниса ашкбор, дар дилаш тарс, дигар сухане аз забонаш бароварда наметавонист. пеши чашмонаш фақат як манзара буд ки дигар бо Карим орзу карда наметавонад. Далер ӯро маҷбурӣ кашолакунон ба тарафи боғи поёни деҳа бурданӣ шуд. дар роҳ Муниса афтону хезон зориаш мекард ки ӯро осебе нарасонад. майлаш, ман розӣ, хозкор фиристон, фақат ки ба ман номардона даст назан. дурӯғ мегӯӣ, мабодо ҳозир осонакак туро ҷавоб диҳам, фардо боз бо ҳамон бачаи шаҳрӣ вохӯрӣ мекунӣ. не ҳеҷ гоҳ, ман ваъда кардам, вафо мекунам. Далер лаҳзае истоду андеша кард ки дар ҳақиқат аз зӯрӣ ӯ чизе намегирад. боз раваду ин духтар ба ҷои шикоят барад, он гоҳ як умр маҳбасӣ мегардад. беҳтараш ӯро қасам дода даст нарасонида ба хонаашон бурда мерасонад. агар ба ҷони падару модарат қасам хӯрӣ ки дигар бо он бачаи шаҳрӣ во намехӯрӣ, ман туро сар медиҳам. чизе ки ту гӯӣ, ба ҷони падару модарам қасам ки ғайри ту ба касе ба шавҳар намебароям. Далер Мунисаро раҳо карда то хонаашон сиҳат саломат расонид. Муниса ба хона даромаду ба модараш чизеро иқрор нашуда дари хонаи хобашро аз дарун маҳкам карду гирист. барои хиёнати дугонаи наздикаш ки ӯро духтари хола неву хоҳар мешумурд. телефони мобилии Муниса ки дар дасти Садбарг буд беис занг задан гирифт. Садбарг ки аз тӯйхона ба хона баргашта буд, гӯширо бардошту бо овози хазин ҷавоб дод: лабай, ҳозир Муниса бо Далер дар куҷои сайру гашт дорам. чӣ хел? ба худо қасам, бовар накунӣ, паго аз худаш пурс. Карим то субҳ аз хоб чашмонаш барида, субҳи солиҳон ба мошинаш нишаста роҳи деҳаро пеш гирифт. аз одамон пурсида ба назди хонаи Муниса расид. хост ки дари ҳавлиро тах-тах карда дарояд, аммо аз падару модари ӯ истиҳола карда интизор шуд ки ягон кӯдак ё наврасе барояду ӯро барои ҷеғ задани Муниса фиристонад. ҳамин вақт додарчаи Муниса аз дар баромаду Карим ӯро ба наздаш фарёд карда хоҳиш кард ки апаашро ҷеғ занад. Муниса аз дари ҳавлӣ сарашро бароварда Каримро диду мисли ҳайкал шах шуда монд. ҳанӯзам суханони таҳдидомези Далер дар гӯшаш садо медоданд. Муниса медонист ки Далер дар деҳа авбоши гузарост ва ҳама хурду калон аз ӯ метарсиданд.
барои ҳамин ба тақдир тан дода ба Карим гуфт: наё ба пеши ман, рав аз ин ҷо, ман ба дигаре ба шавҳар мебароям. рост аст ки боз бо ҳамон ҷавони назди китобхона дидагиамон шабона мулоқот доштаӣ? гуфт Карим. Кӣ гуфт? Садбарг гуфт? рост гуфтааст. Карим баъди шунидани ин суханони талх худро ноҳинҷор дарк карда, рафта сари рули мошин нишасту бо қар аз деҳа баромада рафт. Карим бехабар аз найрангҳои Садбарг акнун шабҳо ба ӯ занг зада аз бевафоиву хиёнати Муниса рози дил мекард. далер ба хонаи Муниса хостгор фиристоду онҳо розигии духтарашонро дида дигар монеа нашуданд. Муниса танҳо ба он хотир ба хостгорони далер ҷавоби мусбат дода буд ки на танҳо аз ӯ метарсид, балки барои он ки он шаб мардӣ карда ба номусаш даст назад. аз он сахт дар қар буд ки духтари холааш ӯро ба доми гург қасдан партофта шаб гурехта рафта буд. Карим аз фотиҳа шудани Муниса ба далер дарак ёфта шаб ҳангоми гапзаниашон барқас ба Садбарг изҳори муҳаббат карда гуфт ки биё зани ман шав, пеш аз Муниса тӯи арӯсиву домодиамонро баргузор мекунем. Садбарг дар даст телефон аз хурсандӣ чунон қиқиро зад ки ҳатто модараш дар хонаи дигар аз садои баланди духтараш ҳайрон шуда давида омад. чӣ шуд духтарам? ура, очаҷон, ба хонаи мо хостгорҳо меоянд, тайёр шавед. Садбарг мехост ки аз ин хабар пеш аз ҳама Муниса бохабар шаваду аз рашк сӯхта сӯхта хокистар шавад. Мунисаро модар гуфт ки ба хонаи холааш хостгорҳо меомаданду бача ашар буда дар донишгоҳ мехондааст. аз ин суханони модар Муниса пай бурд ки домод кӣ мебошад. дар дилаш як оташе афтоду азм кард ки ба Карим занг зада асли воқеаро нақл мекунад. Муниса нақша мекашид ки чӣ хел карда бо Карим вохӯраду асли воқеаро ба ӯ фаҳмонад. аммо боз андеша кард ки далер ба ҳама пастӣ қодир аст, мабодо ки ба хонаводааш зараре расонад. беҳтараш шояд хомӯширо пеша карда аз баҳри ишқи нахустинаш гузашта ба тақдираш тан бидиҳад. медонист ки Карим бар қасди ӯ ҳамаи ин корро карда истодааст, чунки Мунисаро дӯст медорад. ҳолати парешониву рӯҳии духтар аз назари модар пинҳон намонд. дар танҳоӣ фарёдаш карда гуфт ки ман модарат ҳастам, дар дилат чӣ розе ки дорӣ ба ман бигӯ. охир духтарам ин далер як шӯрапушт аст, ҳарчанд падараш одами сарватманд ҳам бошад, ту чаро дидаву дониста розигӣ додӣ ки зани ӯ шавӣ? ману падарат аз ин қарори ту ҳайронему ғамгин ҳастем. модарҷон, ман дигар касро дӯст медорам, гуфт Муниса. буду шуди воқеаро гирьякунон нақл кард. модар баъди шунидани хиёнати Садбарг гиребон гирифта бо афсӯс гуфт: одамони пеш мегуфтанд ки фарзанди падарро эҳтиёт кунед ки ноёфтанист. мани сода бошам ҳамеша хоҳарамро фарзанди падар гуфта дар ҳама ҳолат кӯмаку дастгириаш мекардам. намегузоштам ки ба пояш хоре халад. аммо ӯ доимо сари ҳар қадам маро пешпо медоду зиндагиамро заҳр месохт. имрӯз бошад ин тақдир дар духтари ман ва духтари хоҳарам такрор ёфта истодааст. аҷабо, ин чӣ шӯрест? модар чашмонашро аз ашк тоза карда ба Муниса қиссаи ошиқиашро бори аввал нақл кард. баҳори соли 1967 баҳори зеботарин ва ширинтарини ман буд. баҳоре буд ки барои ман муждаи меҳру муҳаббатро ки бо номи ишқ аст, шадаи марворидро ба гарданам овезон кард, ки ба машомам наҳкати бӯи хуши зиндагӣ бо атри матӯшкунандааш масту мағрур карда буд. баҳоре буд ки садои оҳанги лапиши дил фораму ҳасос садо медод ва тамоми вуҷудам бо эҳсоси баланди лайлояш мерақсид. бале, ин мӯъҷизаи илоҳии ишқ буд. қадди расо, мӯи дароз, абрувони каманд, мижгонҳои печтоб хӯрда, рухсораҳои сурху лабони гулобиамро ба оина назар карда худ ба худ суол медодам ки ояндаи ин зебоӣ кӣ мешуда бошад. хоҳарам, яъне холаат баръакси ман табиатан мӯйҳои кӯтоҳ дошт. он қадар зебо набуд. ба донишгоҳи тиббӣ ҳуҷҷат супорида донишҷӯ шудам. холаатам баъди 1 соли донишҷӯ шудани ман ба донишгоҳи миллӣ ҳуҷҷат супориду донишҷӯи факултаи забонҳои шарқ гардид. падари азизамон барои мо шуда мошини хориҷиашро фурӯхта хонаи дуҳуҷрагӣ харид. он вақтҳо нархи мошин ба хона баробар буд. доимо падару модарам насиҳат мекарданд ки ҳарду аҳлу тифоқ бошему
дар ҳолатҳои сахт якдигарро дастгирӣ намоем. Ман холаатро бо ҷону дил дӯст медоштам. аз ӯ сирри ниҳоние надоштам. боре бо ӯ барои тамошои филм ба кинотеатри ватан рафтему бо ҷавони қадбаланди зебое тасодуфан шинос шудем ки номаш ҷовидон буд. ҷовидон бо як дидан маро пазируфту ман ӯро. он лаҳза бехабар будам ки холаатам ошиқи як умраи ӯ гашта будааст. акнун зуд бо ҷовидон вохӯрда мулоқот мекардем. чӣ қадар зиндагӣ бароям зебо буд. соли хонишам ба охир расиду вақти таътили тобистона омад. ҳамроҳи ҷовидон ба фурудгоҳ рафтему чипта харидорӣ карда бо ҳам хайрухуш кардем. ҷовидон аслан зодаи шаҳри хуҷанд буду бояд ба хонаашон ба таътил мерафт. азизам, ҳоло то соати парвоз 2 соат вақт аст. биё каме дар шаҳр сайругашт намоем, хоҳиш кард ҷовидон. боз шохиомӯз илова кард. боз маро сахт ёд накунӣ. агар медонистам ки ин охирин сайругашти ман бо ҷовидонам аст, пас ӯро ҳеҷ гоҳ намегузоштам ки ба зодгоҳаш равад. чиптаашро аз дасташ гирифта пора пора мекардам. вақти хайрухуш ҷовидон гӯё ҳама чизро пешакӣ ҳис мекард ки гуфт: азизи ман, агар иҷозатам диҳӣ, туро як бор ба оғӯш бигирам. дилам ким чӣ хел эҳсоси номафҳумеро дорад. ин қадар душвор аст ҷудоӣ. ман он рӯз ҳарчанд аз атрофиён шармам кардам, вале беихтиёр худро ба оғӯшаш партофта хайрухуш кардам. хаёлам ки дили ӯ аз танаш ҷудо шуду нафас дар гулӯяш печид. он қадар печид ки мехост дод занад. шояд гуфтание дошт. баъди ба хуҷанд расиданаш ба хобгоҳ занг зада маро пурсон шуд. он вақтҳо телефони мобилӣ дар тоҷикистон набуд. гоҳ-гоҳ бо телефон суҳбат мекардем. ӯ доимо мегуфт ки зудтар таътил ба охир расаду аз дидори ман сер шавад. аз 13 август сар карда дигар ӯ ба ман занг намезад. ман сахт ранҷур шуда будам ки чаро ҷовидон ин қадар тез маро фаромӯш кардааст. хобу хӯрамро гум карда будам. барои ман номафҳум ин буд ки баробари ман хоҳарам азоби рӯҳӣ мекашиду тез тез номи ҷовидонро гирифта пурсон мешуд ки чаро ӯ ба ту дигар занг намезанад. тинҷӣ бошад ва ё занг гирифта туро фаромӯш кардагист, мегуфт хоҳарам. ин суханони хоҳарам ба оташи равғани дилам намак пошида маро сахт месӯзонид. аммо ман бехабар будам ки он рӯзи вопасин ҷовидон бо ҳамроҳии бародараш ба хабаргирии апааш ба ноҳияи ашт мераваду дар роҳ мошини онҳо ба садама дучор шуда азизи дили маро дар айни гулшкуфтани умраш ҷавонмарг месозад. мани бехабар аз ӯ ранҷида мегаштам ки чаро ин қадар зуд маро аз хотир баровардааст. мегуфтам ки худоё дар сар шаваду ман ба дидори ҷовидони азизам расам. субҳи 1 сентябри соли 1971 фаро расид. худро ороҳу торо дода роҳ ба сӯи донишгоҳ гирифтам. охир ҷовидон гуфта буд ки дар ин рӯз субҳ ба донишгоҳи тиббӣ бо як даста гули садбарги сурх омада маро бо рӯзи дониш табрик мекунад. аммо рӯи саҳни донишгоҳ истода ба синф надаромадам. ӯро сахт интизорӣ мекашидам. аммо аз байн 5 соат гузашту ӯ наомад. бо дили афгор ба хобгоҳ баргашта либосамро иваз карда роҳ ба сӯи хобгоҳе ки ҷовидон мезист гирифтам. дар қабати 1 хобгоҳ ҳамсабақаш Маликаро дида салом додам ва ҷовидонро пурсон шудам. Малика бо чашмони пуроб ба тарафи чап ишора кард. дар ҷадвали рӯйхати навбатдорони хобгоҳ коғази калони сафедеро дидам ки сурати ҷовидон буда аз миёнаш як лентаи сурх баста шуда буд. яъне ки банди сурх ба акси ҷовидон ҳамчун рамзи таъзия аз ҷониби дӯстону ҳамсабақонаш буд. ба гӯшам дигар садои касе намеомад. пеши чашмонам сиёҳ шуданд. ман ҳамроҳи ҷовидон мурдам гӯён аз ҳуш рафтаму худам бехабар мондаам. вақте ки ба худ омадам дар беморхона будам. болои сарам холаат рост истода сахт мегиристу мегуфт ки беҷовидон барояш зиндагӣ маъние надорад. ҳайрон дар таъҷҷуб монда саволомӯз ба ӯ нигаристам. ӯ дар ҷавоб ба ман мактуби ҷовидонро ки ба ӯ навиштааст нишон дода гуфт: апаҷон, маро бубахш, номаи ҷовидонро кушодам. салом нигинаи меҳрубон. ҳарчанд ту ба ман иқрор шуда бошӣ ки маро сахт дӯст медорӣ, аммо ман аз он нафароне нестам ки муҳаббатамро ду тақсим карда
ба оне ки ба ман сахт бовар дорад хиёнат кунам. ман апаи туро бо тамоми ҳастиам дӯст медорам. барои ҳамин маро ҳамчун бародарат қабул куну, дигар дар ин бора ҳарфе нанавис. бо эҳтиром, бародарат ҷовидон. нигина ба ман гунаҳгорона нигариста боз гуфт ки маро бубахш. чун дигар ҷовидон дар ҳаёт набуд, ман холаатро бахшидам. аммо баъди шиносоӣ бо падарат дар дили холаат рашки беҳад пайдо гардиду ба ӯ гуфтааст ки гӯё ман бо ҷовидон муносибатҳои маҳрамона доштаам. падарат пеш аз хонадоршавӣ чунон маро азобҳое дода қасам хӯронд ки росташро гӯям ки бо ишқи аввалам чӣ муносибате доштам. худат шоҳидӣ ку духтарам, чӣ хел гоҳо дар ҷанҷолҳои оилавӣ падарат маро таъна карда мегӯяд ки дар вақташ кӣ будиву ман туро гирифтам. модар бо ҳасрат нақлашро ба охир расониду ба духтараш амр кард: духтарам, ишқ ҳақиқӣ барои одамизод ҳамагӣ як бор муяссар мегардад. барои ҳамин барои ишқат мубориза бар. модар Мунисаро сахт бо меҳр ба оғӯш гирифта боз такрор кард: духтари азизи ман, агар дилат гӯяд ки дар ҳақиқат Кариматро дӯст медорӣ, пас бо ишқат мубориза баро, ба ӯ росташро гӯй. ман бошам ин авбошро ба суд медиҳам. дунё бедарвоза нест. не очаҷон, ин корро накунед. аз дасти ин авбоши гузаро ҳама кор меояд. ман худам тақдирамро ҳал мекунам. Муниса ҳоло ҳам дудила буд. Садбарг аз хурсандӣ парубол бароварда соат мешумурд ки кай нафаре аз ҷониби Карим ба хонаи онҳо хостгор шуда меояд. аммо Карим баъди ин пешниҳоди худ сахт пушаймон шуд. чунки падару модараш ҳеҷ гоҳ ба деҳа барои хостгории духтаре намерафтанд. дигар ноилоҷ симкартаи телефони мобилиашро шикаста партофту Садбаргро суроғ накард. Садбарг беис рақами телефони ӯро мегирифту занг мезад, аммо бефоида. ин духтари дилаш сиёҳ гумон кард ки боз шояд духтари холааш ба Карим занг зада ӯро сиёҳ карда бошад. боз оштӣ кардагистанд, мегуфт дар дил. барои ҳамин бо қару рашки зиёд роҳи хонаи холаашро пеш гирифт. ин навбат ки холааш аллакай аз хиёнати ӯ бохабар буд, роҳи хушаш надода гуфт ки ба Муниса чӣ кор дорад. Мунисаи шумо бахти маро зада гирифтааст. хуб мекунад. якбора дили модар кафида қаҳрашро ба ӯ холӣ карда боз илова кард: ту дугона хоҳар шуда қариб ӯро бо ин ҷавони авбош танҳо гузошта рафтиву ҳанӯз ман туву далерро ба кормандони милиса надодаам. боз ҳам хатоятро ислоҳ накарда ба назди Муниса омадӣ. рав аз хонаи мо. дигар хеш табориамон тамом шуд. Садбарг ки аз калимаи милиса каме ҳаросид, дигар чизе нагуфта ба хонаашон баргашт. пушаймон шуд ки чаро сари қаҳраш ба хонаи холааш рафт. далер вақтҳои охир бо як гурӯҳ нашамандон дӯст шуда, дигар ҳушу ёдаш ба харидани бангу героин банд шуда Мунисаро фаромӯш кард. субҳе падару модари Мунисаро ба ҷанозаи далер даъват карданд. модари Муниса ҳайрон зери лаб гуфт: якбора ҷавони асп бар ин бӯзбала аз чӣ мурда бошад? тавба, аз феъли бадаш будагист. хайр, тақдиру насибаш ҳамин будааст. агар рӯзат расида бошад, як рӯз устухон дар гулӯят дар мемонаду мемирӣ, гуфт падари Муниса ва ба тараддуде ба ҷаноза рафтан шуд.